хушбахтона утечка ё ин ки чӣ мегӯянд баромадану фурӯхтани аттестатора пеши роҳша гирифтем. Аммо шумо як чиза бояд донед, ҷиноят зуҳуроти ҷамъиятӣ аст. то рӯзе ҷомеаи инсонӣ аст, дар шаклҳои гуногун ҷиноят боқӣ мондан мегирад. Аммо шиддатша паст кардан, то ба нестӣ бурда расондан вазифаи ҳар як шаҳрванд, ҳар як сокини давлат аст. бахусус мо тоҷикистону тоҷикистониҳо ҳастем. киян ино аз куҷо пайдо мешавад? Шумо бояд дуруст фаҳмед. масалан синфи нӯба таги 180 000 хонанда аст. амике нестми синфи 11 бам хатм мекунад, теъдоди хеле зиёд, масалан 150 000 160 000 хатм мекунад. ҳолатҳое мешавад ки вафот мекунад аттестата нагирифта. ба ҷое ки аттестата бозпас баргардонад, савдо мекунад. ин хеле одамҳои беинсофшам ҳаст. мо пешакӣ вақте фармон мекунад, банк дани дорем хоҳарам, фармон мекунад, мо ба мефиристад, баъди тақсим кардани аттестат боз ҳисоботша мефиристад, ҳам версия электрониша, ҳам хаттиша. мо дар банк дани ворид мекунем, ҳар як серияра медонем ки кӣ ба меравад. ана ҳамиҷаба моя баъзан фиреб мекунад, аттестат номи одами вафоткардагида мераваду вая мефурӯшад. ё як варианти дига аст, ду мегирад, баҳои ғайриқаноатбахш мегирад. ба тирамо бояд спорид аттестата гирад. ана ҳамин вақт ба гур сӯзаду дег ҷӯшад гуфта аттестати вая. ҳама ина мо зери назорат гирифтагием, пайгирӣ карда истодем. ман инкор намекунам, мутаассифона аҳён ин хел ҳодисаҳо рух медиҳад. Нет.